Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, беҳад гулои новинкаи хушроомадагиай, ҳамаш люксови бор, сифатошон аҷоиб хушрувай ва нусхаи анамихел қош меган, пури сангай хамилён, ҳамхали нусха кати. Нархи донада 170 сомонай, оптумда бо арзон мешава. ҳозир дигар ранг дорад, дигар рангшам аҷоибот хушрувакай. Марҳамат, хоҳишмандо нависен, оптумда бо ино арзон мешаванд, мо доставка дорем. Иншалло ки бо рӯзи вай мешава. Паплинои арзонам мешава ва ёра ман нишон метиҳам видеои паплинои арзон. Ино боша намхе беҳтарин гуло. Тигр мехостен духтарако? На марҳамат. Бина чӣ хел ранги хушро омадай. Ҳозир дигар рангшам ҳастай, ман дигар рангшам шумода нишон метиҳам. Аз ами гул дигар ранг. Ина тамошобинони азиз, анаи дигар рангаш. И рангшам аҷоиб хушрувакай. Марҳамат, дер накунен. Паплини дубайскиай. Сабукакаш атласни нестай, дубайски хичай. Марҳамат. Сабукаки пахтаги. Дидед? Санги ҳам хеле қош дора. И агар нусхаи сангиш дигар хе боша, вай арзонтаракай. И боша сангиш ки хеле задагия, и камака қиматаи нусхаи нав. Дидед? Иам гули новинкаи духтаракои хушрӯ. Баъд санги хамилёни калон задагиай, инаи нусхада. Нусхаи сангиш бо дигар хелаю. Сангои хамилёнаш калон айглакаш аҷоиб хушрӯай ай пеш. Бисёр ранги нозукай. Ина хоҳишмандо барои духтаракоям хушрӯай. Метавонед ки дархост кунед. Новинкаи пасони бад. Дубайский паплин. Гули нав бисёрай, то охири набора тамошо кунед. Ман шумода нишон метавонам. Иам 170 сомон донадай, оптумда бо арзон мешава. Баъд ина духтаро, инаи лёнда омадай игл. Иглам ҳозир хушрӯ рафтестай. Марҳамат, духтарако. Сангошон хамилёнон. Хамилёни калон задагиай, санги калон. Материалош лёнда задай. Идафаш лёнда омадагиай. Гули фасонакай. Хулоса 170 сомон донадаи. Ино бо оптумда арзон мешаванд. Баъд хеле ки агар амира нусхаи сангиш дига хе бошад, арзонтарай. Ана и намудам ҳама хел. И атласниай, дубайский атласни. Иам санги калон дорад, донада 170 нигоҳ кунед. И гулмайдаҳак духтаро, гули майдара нағз бинед, марҳамат. Ана и ба новинкаяй. Иам нархаш ҳами хел. Гукнед чӣ хел гули хушрӯай. Нархаш 170 сомонай. Шумо агар суратош дар кор боша, инстаграм дроян ҳастай. Инстаграм 3 дочинки нависагиай, бо ма ссилкаша да вай комментария закрепид мекунам. Шумо дроед, суратоша дар уҷа бинед духтарако. Ина хулоса, ина и ба новинкаяй. Инаш боша 160 сомонай. Ира хамилёнаш сангаш майдай. Гулош аҷоибот, гули хушрӯай нигоҳ кунед. Пеш да шолк буд игл, ҳозир бошад ҳамхе да вай омадай дубайский. Илёна ё дубайский? Дубайский сифати хубуш духтаро. Дубайский ҳам чанд сифат дора. И сифати нақс шай нигоҳ кунед. ғавсаки хушрӯ, молоимак.